салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши ютуби мо. Бародаро, аз рӯи значок фаҳмидем ки имрӯз як хабари хеле хуб дорум шумода. шахсоне ки Тоҷикистон раҳ киен, боротон бисёр дар самолёт зудтон намераса. рӯзи 27 ба 28 число автобус ҳастай ай метро Котельник. метро Котельник рӯзи 27 ба 28 автобуси замонавӣ, спинкош поён мешавад, ранги диван, яъне хорафта мери фората ё ки шитонаки фарқ надорад. автобус замонавӣ чотка хушруак дар муддати 3 рӯз мерасад, насиб бошад. кадоме агар ки бор дошта боша, инами рақамҳои рӯи экран бизанен, телефони соҳиби ҳамун автобуса, яъне организаторша худаш дар ҳамун ҷо қатитон мерава, дар ҳама коротон ҷавоб мега, яъне бор доред худтона сох саломат якмуш худо мерасонад дар манзилтон, яъне ба ватана мерасонатон. боз як бор дига мегӯм, рӯзи 27 ба 28 число автобуси замонавӣ ай метро Котельники. рақамҳои рӯи экран, ина телефони ватсапш занг бизанед, маълумоти пуррара аз худаш пурсед, яъне барои нархи навои роҳгиро ва барои боротон метавонем пешакӣ маслиҳат кунем. фақат шумо метавонед инами августе ки инами ҳозир имрӯз 21 ина рӯзи 26 мераса автобус, шумо рӯзи 27 метавонед ки занг бизанед, маслиҳат кунед, рӯзи 28 рахӣ мешавад, яъне 27 28 ду рӯз вақт дорад. дар ин ду рӯз шахсоне ки мехоҳед ки ба автобус биравед ва бортон бисёрай, рақамҳои рӯи экран занг бизанед, номаш Фаридун, маслиҳат кунед, масалан худтон мерен, боротон мерава, ё ки худтон ҳам нарен, боротон ҳам метавонед роҳӣ кунед, фарқ надорад. яъне барои арзон буданаш ман гуфтестам, арзонтон меғалтад. маълумоти пуррара ҳамин рақамҳо занг бизанед, шумо ҳамаша мефаҳмонад, кадоме дар метро Котельник қарибен ё ки дуртар бошед, фарқ надорад, ба метро мебиёед, рӯзи 27 ба 28 числора рахӣ мешавад автобус. автобус фақат ду рӯз места дар ҳамин метро Котельник рахӣ мекунад, рӯзи 26 мебиёяд. як бор дига такрор мекунам, рӯзи 26 мераса, 27 28 шумо метавонед занг бизанед, свошед ай метро Котельник. автобус замонавӣ холодильник дорад, спинкош поён мешавад, метавонед ранги диван дароз кашида биравед, фарқ надорад. як бор дига дар охири видео мегӯм ки рақамҳои рӯи экран занг бизанед, номаш Фаридун, суҳбат кунед, маслиҳат кунед, масалан чанд қабор доред, худтонам буред, мешавад худтон наравед, боротонам метавонед роҳӣ кунед. ҳамин мисли дигар камази фура роҳӣ мекунед, ку мегӯянд камаз роҳӣ мекунед, ҳамин мисли ҳамияе, фақат худтон ё буфоратон меред, нафоратон намеред, фарқ надорад. просто ай нархи самолёта арзон меравед. барои ҳамон ма шумода тавсия додисам ҳамин хеле рейса. и рейса нав ташкил кардем, масалан частняй ами соҳибаш худаш дар ҷавобгӯ, худаш қатитон мерава меояд. боз маълумоти пуррара шумо метавонед аз инами рақамҳои рӯи экран бупурсед, номаш Фаридун ва худаш дар ҳама кораш ҷавоб гӯяд. боқӣ худованд ҳаматонам нигаҳбон бошад. он шахсоне ки меравед ба шумо роҳи сафед дидагиёра салом мегӯем. лайк монед, подписаться кунед дар канал, аз видеоҳои оянда бохабар шавем бародаро. мо бо дигар рекламаҳорам дорем дар каналмо. ҳар як видеои буромадаги мора лайк, комментария мекунем. аз шумо миннат.